зеро ҳамаге аз ин ҳодиса бохабар буданд. ман бошам 3 соли ҳаётамро ба интизори ӯ гузарондам. аз ҳама рӯй гардондаму ӯро интихоб кардам. бо ҳама ҷанҷол шудам ба хотири ӯ. ба ҳама сахтиҳо таҳаммул кардам бо мақсади якҷо шудан бо ӯ. ва ӯ бошад дар 1 дақиқа ҳамаашро барбод дод. ҳанӯз боварам наомад. ба хотири дӯст доштанам ниқоби беномусиро дар рӯям кашидаму барош занг задам. гуфтамаш бори фикри ин ҳама муддат якҷо буданамонро накардӣ? фикри дар миёни дӯсту душман сархам шудани маро накардӣ? аммо ба ҳолам писханд мезад. гуфт ҳамашро худат кардӣ. апаҷон, охир ман чӣ кардам? мегӯяд ин духтар. ман ҳанӯз бо ӯ оиладор нашуда 1 сол ҳамаи рафтору суханҳои қабеҳашро таҳаммул кардам. 1 сол сархам кардам. 1 сол чизе нагуфтам. аммо бори сараш хам намешуд то аз модарам ҳадди ақал 1 бор бахшиш бипурсад. фикр мекунам ин барояш 1 баҳона буд. зеро он қад коре набуд ки кор то ба ҷудогӣ расад. хулас баром хушбахтиро хосту бо ҳамин гӯширо дар рӯям хомӯш кард. он шаб то саҳар хобам набурд. нафасам гаҳе мегирифту гӯлоямро гӯё касе фишор медод. ёди гузашта оромам нагузошту бозам барош паёмак кардам ки биё якҷо шавем гуфта. ҳама хато мекунад. аз модарам бахшиш мепурсидӣ чӣ мекард? аммо ҳар чӣ ки дар гузашта буд гузашт гуфта баром посух навишт. аммо ҳама роҳи зиндагӣ худро меёбад гуфтам. ҷои туро амиқ аст ки яке мегирад. аммо яқин бидон ки ҷои маро ҳеҷ кас гирифта наметавонад. чун ту аз ман рафтӣ, на ман асту. ва бо ҳамин ман ҳам худоҳофизӣ кардам. новбаста аз оне ки ба осонӣ маро аз даст дод, маро нимараҳ кард, маро шикаст, беқадриям кард. новбаста аз ҳамаи инҳо ҳамеша метарсам. аз оне ки яке вориди зиндагиаш мешавад ки хеле беэҳтиромияш мекунад. ҳамеша хатои ман ин буд ки сидқан дӯсташ доштаму бовараш кардам. аммо хатои ӯ ин буд ки инро нодида гирифт. азизам, эй кош ҳеҷ вақт вориди зиндагиам намешудиву намешинохтамат. то имрӯз аз набуданат дар оташи дард намесӯхтам. вале он рӯзе қадрамро медонӣ ки ман дигар пайдо нестам. пас ҳамеша хуш бош, хуш бош.